ситоди пеш аз интихоботӣ дар назди Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд таъсис ёфт. Қарори таъсиси ситод субҳи имрӯз ҳангоми баргузории чорабинӣ бо иштироки вакилони Маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд қабул шуда беш аз 30 нафар вакилон аъзои ситод таъин гардиданд. Раиси Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Матлуба Сатториён ҳадафи ташкили ситодро пеш аз ҳама барои пешгирӣ аз коронавирус ҳангоми ҷамъомади чорабиниҳои пеш аз интихоботӣ ва тарғибу ташвиқи ҳизб арзёбӣ намуд. интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. аз ин лиҳоз кумиҷроии вилоят ва шаҳру ноҳияҳоро зарур аст ки боз ва ҷиддӣ ва бо масъулияти баланд фаъолиятро дар ин миёда барор монем. вобаста ба ин лоиҳа қарор дар бораи таъсиси ситоди пеш аз интихоботӣ оид ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди кумиҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд омода гардидааст ва ба шумо пешниҳод шудааст. оиди қарори ҳо таклифу пешниҳоди шуди дигар ҳаст. мо бояд аз ҳамин рӯз аллакай корро ба оғоз кунем, чунки маъракаи хеле муҳим аст. инҷо дар баромадашонам мана муовини роҳбари гурӯҳи вакилӣ таъкид гузаштаем ки аллакай шумо медонед ки гурӯҳҳо бо мақсадҳои ғаразноки худ аллакай фаъол шудагӣ ҳастанд. ҳар гуна имкониятҳои истифода бурда истодан, чӣ шабакаҳои иҷтимоӣ, чӣ дигар чиҳоро истифода бурда мехоҳанд ки мардум афкораш ва тафаккураш бояд чӣ кунанд таъсир гузоранд. интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвар санаи 11 октябр сурат мегирад. ин сана дар асоси қарори якҷоии Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тавсиб расидааст. дар Маҷлиси Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд таъкид карда шуд ки ҳоло вазъи сиёсӣ дар сатҳи вилоят муътадил мебошад. аз ин рӯ ситоди пеш аз интихоботӣ ҳушёриву зиракии сиёсиро дучанд карда барои душманон ва хоинони миллат имкон надиҳанд ки ақидаҳои ғайримақсадноки худро ба амал бароранд. бинобар ин фаъолони ҳизби халқии демократии Тоҷикистон хоса вакилони онро зарур аст ки ба иқбоҳои дастабозон вокилишҳои саривақтӣ ва асоснок ирсол намоянд. аз ин рӯ то имрӯз ҳайати гурӯҳи вакилӣ ба гуфтаҳои ғаразнок ва иғоангези душманони миллат садҳо вокилишҳо бо далелҳои раднопазир фиристоданд ва боварӣ дорем ки дар арафаи баргузории интихоботи президентӣ низ ба иғогарон вокилишҳои саривақтӣ фиристода мешавад бо мақсади пешгирӣ падидаҳои номатлуб, фаҳмонидани омилҳои асосии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ. ҳайати гурӯҳи вакилӣ ба интихобкунандагон суҳбату мулоқотҳо ташкил намуданд. дар охирии мулоқотҳо ҳастанд диққати асосӣ ба қишри осебпазири ҷомеа ҷавонон дода шуд, зеро ҷавонон аз нигоҳи равонӣ пурра ба воя нарасидаанд ва аксаран вобастаи афкору андешаи бегона мебошанд. метавонанд ба осонӣ ба гурӯҳҳои ифротӣ шомил шаванд. роҳбарони гурӯҳҳои террористӣ бо назардошти ҳамин шароит талош меварзанд ки ҷавононро ба иттиҳодия ва созмонҳои гуногуни худ ба ваъдаҳои ҳалли осони проблемаи онҳо аз ҷумла мушкилоти моддии онҳо ҷалб намоянд. вакили Маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд Ҷамшед Ҷоризода аз фаъолияти вакилии худ ҳисобот дода таъкид намуд ки дар давраи пандемия барои оилаҳои эҳтиёҷманд ва сироятёфтагони коронавирус маводҳои озуқаворӣ тақсим карда шуд. ин кор ба хотири то андозае баланд кардани шароити иқтисодии оилаҳои эҳтиёҷманд нигаронида шудааст. бо мақсади пиёда сохтани ҳадафҳои барномавии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ва ҳавасмандии моддиву маънавии шаҳрвандон дар давраи соботӣ 40 нафар оилаҳои шахсони аз бемории коронавирус вақти сохтмони шаҳрвандон, нахатуфору табибон ва майдону оилаҳои камбизор дар назари рӯзҳои ид айбдор карда шуд ба онҳо маводҳои ниёзи аввал дода шуданд ва ин тадбирҳои муҳим низ намуданд. зикр намудан ҷоиз аст ки баррасии муроҷиатҳои шахсони воқеи ҳуқуқӣ ва ҳалли муаммоҳои шаҳрвандон яке аз сахтҳои авзалиятноки фаъолияти вакилӣ дар ҳавзаи интихоботӣ низ ба ҳисоб рафта мунтазам ҳар моҳ рӯзи қабули шаҳрвандон гузаронида мешавад.
ҳамчунин дар маҷлиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти Суғд мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва кор бо ҷомеаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Тоҷибой Султонӣ иштирок намуд. Мавсуф таъкид намуд, ки аъзоёни ҳизб имрӯз нерӯи бузург ба ҳисоб мераванд. Корҳои сиёсии онҳо боиси таваҷҷӯҳи ҷомеаи имрӯза маҳсуб мешавад, зеро бештар маврид онҳо бо мушкилоти аҳолӣ сару кор гирифта онро ҳаллу фасл менамоянд. امروز رئیس ولایت سوخت محترم رجبوی احمدزاده باز دستور سپارش دادند که همین مقدار انشاءات‌ها به 10,000 رسانده شود و شما شاهد هستید که در تمام پست‌های اخبار عمومی و تلویزیون مطبوعات هم همه روزه از همین کارهای بنیادکاری و سازندگی آبادانی در ولایت نوبت‌ها انتشار می‌گردند و در این زمینه ما اطمینان کامل داریم که تا فرارسی این صنایع مهم تاریخ ملت ما کشوری عزیزمان را چون پیشوای ملت میگویند و یک دوستان بسیار باشکوه و پیشرفته تبدیل خواهیم داشت. کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان در ولایت سوغد برای گزاراندن چاره‌بینی سیاسی انتخابات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که سنه 11 اکتبر برگزار می شود، کارهای ترغیباتی حزبی را تشکیل نمود. ستاد پیش از انتخابات برای گزاراندن معرکه مهم سیاسی سهم باسزا خواهد گذاشت. گزارش مفنشکر و نسیم رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.